25 март дар рӯзи дуюми сафари корӣ дар вилояти хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои чойхона ва тарабхонаи миллии Шамсуллоро ки аз тарафи сокини ватандӯсти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Кароматулло Абдуллозода сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бо бунёди иншооти маишӣ 50 нафар бо кори доимӣ таъмин шуданд. дар рафти корҳои сохтмонӣ бошад 500 нафар соҳиби кор гашта буд. бино аз ду ошёна иборат буда дар чойхона 150 ва дар тарабхона барои 200 нафар ҷойи нишаст муҳайё гардидааст. чойхона ва тарабхона бо тарҳи зебои меъморӣ дар давоми 1 сол бунёд шуда, дари даромадгоҳи он бо чӯб кандакорӣ, беруни бино бо сангҳои ороишии истеҳсоли ватанӣ ва дохили он бо истифода аз услуби хоси миллӣ, гаҷкориву оинабандӣ шудааст. саҳни ҳавлии чойхонаи миллӣ бо сафолакҳои бетонии ороишӣ рӯйпӯш карда шудааст. инчунин дар гирду атрофи бино барои сокинон ҷойи сайругашт ва тамошо бо чароғҳои ранга муҷаҳҳаз ва ду тарафи роҳравҳо бо гулу бутаҳои ороишӣ бунёд гардидааст. дар паҳлӯи бинои чойхона ва тарабхона ҳамчунин ҳуҷраҳои иловагӣ сохта шудааст ва имкон аст ки дар ин ҷо боз ба даҳҳо нафар мизоҷон хизмат расонда шавад. иншооти мазкур бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои 2019-2021, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва соли таҷлили ҷашни бузурги миллӣ, 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон бунёд гардидааст. сокини ватандӯст Кароматулло Абдуллозода ният дорад ки то ҷашни истиқлол меҳмонхонаи боҳашамати Наврӯзро, ки аз 4 ошёна иборат хоҳад буд, бунёд намояд. пас аз шиносоӣ бо тарҳи бино ва шароити хизматрасонӣ дар он, пешвои миллат ба иқдоми сокинони ватандӯсти ноҳия баҳои баланд доданд. баъди ифтитоҳи иншооти наву муосир ва шиносоӣ бо дастовардҳои меҳнаткашони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дар ошонаи дуюми бино сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ятимони кулли вилояти Хатлон вохӯрӣ анҷом дода, ба ҳамаи онҳо тӯҳфаҳои наврӯзии иборат аз сару либос, ширинӣ ва кӯмакҳои пулӣ, китобҳо тақдим карданд. тавре ба ҳамагон маълум аст, зимни ҳар як сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои кишвар, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хислатҳои наҷиби инсондӯстӣ ва ятимпарварӣ ба аёдати ятимони кул рафта, аз шароити будубоши онҳо дар хонаинтернатҳо шинос мешаванд ва чун анъанаи накӯи баҳорӣ кӯмакҳои моддӣ мерасонанд. шаҳру ноҳия ки сафар дошта бошем, пеш аз ҳама аз ҳолу аҳволи шумо бохабар мешавем. каме ҳам бошад кӯмакҳои худро дарёна медорем, лекин ҳукумат, давлат доимо шумо ҳис мекунед, зеро ки доимо дар ҳаққи шумо ғамхорӣ зоҳир менамояд. мо шуморо тарбия карда истодем, ба воя мерасонем, ба ҳаёти мустақилона ҳусейн мекунем. аз шумо ҳам вобастагӣ он ки хонед, хоб дониш омӯзед, илм омӯзед, касб омӯзед, ҳунар омӯзед. қариб ки 100% хатмкунандагон ба донишгоҳ ва донишгаҳҳои олии мамлакат, кори ҷо гимназияҳо дохил шуда истоданд. он чӣ ки дар дилашон завқи ҳаст ва касбу ҳунарҳое ки хоҳиш ва завқ доранд, онҳоро интихоб карда, таҳсил карда истоданд ва зиёдашон ба ҳаёти мустақилона усил кардем, кору фаъолияту зиндагӣ карда истоданд. ҳеҷ гоҳ роҳ афтода набошед, ҳаёт худаш мубориза аст. муборизаи шумо ин хондан аст, ҳозир марҳилаи ҳозира. панду насиҳати мураббиёну омӯзгороро бисёр диққати аввалин дараҷода иҷро карда дар кор. китоб хонед, шӯрнокитон васеъ мешавад, сухандон мешавед, ҷомъбинитон васеъ мешавад. бори дигар такрор ба шумо
иброз медорам ки мо тамоми шароитҳои таҳсилро барои шумо муайён кардем то ки шумо бесавод намонед. шоиби касб ҳунар шоиби савод шудед, шумо зиндагитонро худатон мустақилона пеш мебаред. дар калонсолӣ дигар муҳтоҷ ба касе намешавед. агар нахонед касбу ҳунар гирем ки аз худ накунед, баъд зиндагӣ мушкил мешавад. давлат то ҳамон марҳилае ки шуморо ба ҳаёти мустақилона гусел кардан тарбия мекунад, нигоҳубин мекунад, кӯмак мекунад ки шумо роҳи худатона интихоб кунед, касбу ҳунари аз худ кардагӣ зиндагитонро пеш баред. барои чӣ кор кардан дакор? хондан дакор. дар хондан камбудӣ доред? шикамотон гурусна аст? ман барои чӣ насиҳататон мекунам ҳамчун фарзанд? барои он ки агар савод дониш надошта бошед, шумо дар донишгоҳ донишгоҳҳои олии мамлакат таҳсил карда наметавонед. худатон шарм мекунед дар вақти ҳамсолони шумо дар як толор дар дарсҳо фанҳо иштирок мекунед, вақте ки шумо дониш надоред, забонҳои хориҷиро намедонед, худатон шарм мекунед, ба шумо мушкил мешавад. ба ҳолу аҳволи шумо механдад, чунки ҳар кас баъд мефаҳмад ки хай касе набошад ин савод надорад, чӣ ки вай оянда аз ин мутахассиси хуб мебарад. дар мулоқоти имрӯза 150 нафар ятими кул аз ноҳияҳои ҷалолиддини балхӣ, ҷайҳун, панҷ, дӯстӣ, шаҳри туз, ёвон, носири хусрав ва қубодиён аз кӯмакҳои пешвои миллат баҳравар гардиданд. ман қодир ва сафина тарбиятгирандаи мактаби интернати ҷумҳуриявии ноҳияи ҷалолиддини балхе. ман дар оғӯши пурмеҳри ватани маҳбубамон тоҷикистони соҳиби истиқлол ва сояи дасти босахои шумо ба воя мерасам, илм меомӯзам ва дониш меандӯзам. аз меҳру оғӯши гарми волидайн бенасиб, вале нодиртарин сармояи ҳаёт муҳаббати ватан модар ин ҳардуро пурра месозад. сарбаландии мо аз файзу нусрати ҷашни ифтихории 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон аст, ки ба мо фарзандони ватан дар партави ҳидоятҳои ояндасози шумо шароитҳои аз имрӯз беҳтару таҳсил фароғат муҳайё хоҳад шуд. бо арзи эҳтиром шумо низ муҳаббати беканори моро бипазиред. бо шумо ифтихор дорем, шуморо дӯст медорем. пешвои муаззами мо. пешвои муаззам миллат, ман пурпаевдангатар аз ғамхориҳои падаронаи шумо нисбатан ятим ва майбон бениҳоят хурсанд буда таманнои онро дорам ки доимо сиҳату саломат ва соябони сари мо бошед. ман исоқова суҳайло хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 14 ноҳияи дӯстӣ мебошам. ман аз номи тамоми кӯдакони ноҳияи дӯстӣ ба иқдомҳои ғамхоранаи шумо арзи сипос менамоям, зеро ки шумо ба мо ватани ободу осода ва умед ба ояндаи нек ҳадия намудед. пешвои миллат, раҳнамои миллат, сулҳу сафои миллат, роҳбари давлатӣ, сарвари мамлакат, падари меҳрубон, муомалии раҳмон. ман шарипова меҳринигор муҳассилини синфи 9 муассисаи рақами 12 ноҳияи 5 ҳастам. имрӯз худро хушбахттарин фарди тоҷикистони соҳиби истиқлол медонам, ки чун шумо падари азизу меҳрубоне дар болои сарам дорам ва шиквае аз тақдири илоҳӣ надорам ва мегӯям бемисли шаҳчароғӣ, эй раҳнамои миллат, раҳҷӯи баҳри халқӣ, эй раҳкушои миллат, достони сулҳу ваҳдат бо хуни дил навиштӣ, аз хишти ҷисму ҷонат карди бинои миллат. камсарваре ба олам бо чораи фароҳам аз интиҳои миллат, ҷуст ибтидои миллат, дар ҷону дил гирифтӣ аз сидқ дарди миллат, гашти табиби миллат, карди давои миллат. ман тоҷи вахшнуда хонандаи синфи 10 литсеи хонандагони болаёқати ноҳияи шаҳри туз мебошам. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ
گفتنی هستم. ای پیشوای ملت، ای مصطفی ملت، ای شای بخت ملت، امام علی رحمان، نامت در دل جاویدان، از تو عالم گلستان، باشی همیشه جاوید امام علی رحمان. من آلیما و نازنین، خواننده صنف نهمی مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 12 ناحیه 5 هستم. این لحظه نه تنها من، شاید همه آنهایی که چون منند محبت پدرانه را از شما دیدند. تنها از زبان شاعر گفتنیم: زهی ای پیشوا، ای سروری ما، تو هستی شاه ستونی کشوری ما. همیشه در لبی ما یک دعا هست که باشی سایبانه در سری ما. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست داریم، دوست داریم. شکر وحدت، شکر بختی پایدار، پیشوا داریم، داریم افتخار. به ملال از زحمتی پیوسته اش، گلگل افشان است میهن چون بهار. همراهش از ذوالجلال هستیم ما، خرمی را بهر هر کس انتظار. ما وطن را و وطن ما را بود، با طفیلش جاویدانه دوستدار. صبح نوبت نیست به او خندرست، تاجیکستان ملک مردانی بهار. با چنین یک پیشوایت هیچگاه خار در دنیا نگردی ای دیار.